мехоҳед ҳосилнокии ҷувори маҳкии шумо чунин намуд шавад. пас наворро то охир тамошо кунед. мехоҳед аз ҳар як гектар ба ҷои 10 тонн 18 тонн ҳосил гиред. мо барномаи сармоягузории 2026-ро барои деҳқонон оғоз мекунем. пешниҳоди мо: тухми ҷувори маккии воридот аз Турсия ройгон, таъмини пурраи заҳрхимикатҳо ройгон, назорати аграрӣ аз кишт то ҷамъоварии ҳосил ройгон. аз ҳосили ҷамъовардашуда шумо метавонед фақат 2 тонн донро ба мо баргардонед. боқимонда ҳосил аз они шумост. шумо метавонед ба директ нависед ё ба рақамҳои зерин занг занед. маҳдудият 1000 гектар.